Ассалому алейкум, бародарон. Мо ина дар сарҳади Россия, байни Россия ва Осетияи ҷанубӣ ки имрӯз рафтем аз Осетияи ҷанубӣ ҳамшаравонмора миқдори 10 кас хона равон карда истем барои дастгирӣ аз тарафи сафорат, аз тарафи консули Тоҷикистон ки дар Москва қарор доранд. Ина акаи Давлат Шарипов мехост чанд сухане барои шумо гӯяд. Ина акаи Давлат сафорати тоҷико мақсад моро ина 10 нафар 4 кӯдак мақсад моро ҳамҷа гирифтан аз Южни Осетия савор мекунанд ба Душанбе меравем. ҳозира мо сарҳади Россия даромадем, дар территорияи Россия даромадем. Ҳозир Южни Осетия биромадем, дар территорияи Россия биромадем. Насиб кунам мерем, савор мешем самолёта, мерем хона. Ина ин дастгирӣ аз тарафи консули Тоҷикистон ки дар Москва бисёр кӯмак карданд ки шумо ина бо кӯдакҳо бо оилаотона то Душанбе равон карда истанд. Дастгирӣ ваё ки ина мо мехостем барои ваё як сухан гӯед ки ина бисёр ғамхорӣ нисбати бачаҳо мезад омадан ҳамҷа гирифтан як гранитҳо биромадем, насиб Россия биромадем, насиб кунам мерем савор мекунам, насиб кунам мерем хона. Ина мо мактубе ки раиси шумо ҳамон Осетияи ҷанубӣ равон карда буд, ҳамон мактуба ман шахсан ба номи консули Тоҷикистон ки дар Москва аст, ина бо дастгирӣ ва ё ҳамин ҳозир шумо рафта истед.